Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ина сафар ба Москва, аэропорти Рощинаи Тюмен. Иглакошона бинед, чӣ хушрӯе, машолло. Ина, тамошобино, соқу саломат расидем дар аэропорти Внуково. И аэропорта ман якум бор омадастам. Чанд бори омада будам, Шереметьево рафта будам, Домодедоваш нарафтам. Дар ами Москва, агар хато накунам, сета аэропорта: Шереметьево, Внуково и Домодедово. Чанд борам, се бор, чор бор омадам, рафтам ин Москва, фақат Шереметьево рафта будам. Хеле пиёдараҳа доштаи, хеле шид рафтаистам. Ай самолёти фуромадагимон где-то 15 минут шид, ҳолиам рафтаистем, ҳолиам мо выходда нарасидем. Беҳад калона аэропортои Москва. Тамошобино, им як игрушкаву якта дастаи гул барои вохӯрӣ бо Зайнаб. Хонаи Зайнаб рафтестам, ждать доран, апам пешакӣ омадагия. Иншолло, ҳози уже мерасам. Салом, тамошобинони азиз, ҳама каса созен, хубен? Ина мо қати Зайнаб. Муҳаммадҷон, привет бугу. Привет бугу. Ина. Салом алейкум, духтаро. Ина мо наконец-то бо рӯбарӯ кардем, апа хоҳаро. Хурсанд. На, дар бозори Садоводем. Вай, дар телефон гӯш, дар телефон. Апай ман намефуроша, ки ман ро видео кунам, барои ҳамиқа намекунам. Дар бозори Садоводем. Бодро омадем бозоро. Кадоми да сатр дар курайна бинависен, Зайнаб да. Духтаро, ина мо бо якҷоя, бо ина гуфти гапо, меҳра дигарина мекаша буд тез тез. Худоро бинем, ки мо уже ҳоли як солда чанд бора уже рӯбарӯ шудестем. Дукаса. И кара навбати Зайнаба, як Зайнаб мерава. Тамошобино, ина мо қати Зайнаббону и апам чиз омадем, ресторан омадем. Ресторани узбекӣ. Шашлик заказ кардем, самбуса, чизе доштан, хулоса, заказ кардем. Ина, тамошобино, ташкили айрӯи миллион. Мебарам тари кунам дар Инстаграм. Ина бо иштиҳои таом мода. Тамошобинони азиз, мо ай Садовод бигем, майда чайда гирифтем, сатрои хушрӯ гирифтем и такси гирифтем, омадем гостиница, гостиница «Школа развития человека». Да иҷа беҳа директорои компания бисёранд, руководствои компания, менеҷерои все области да ҳамиҷаанд. Хулоса, гуфти русо, будет горячо. Профессорои калон калон омада моя дарс метиҳанд. То числаи дуюма мо дарс мехонем. Ина яташ сумкаи ма, яташ сумкаи апам. Хеле биркамон додан. Ина Саида Раҷабова, партнёр, Уральский регион. Ма Сибирский регион будам, Уральский шидам, Тюмен омадам. Ини апамам, биё нишонтиём. Таҷикистон. Элитный директор Таджикистан Моҳира Раҷабова. Вот так, короче, ҳози медроем ака номеромон, бо видеотон мекунам, кӯшиш мекунам видео кунам. Дафтар мон додан, хеле коғаз мон додан, намедонам ё барои чи, дафтари Фаберлик, ручкаи Фаберлик, ҳамаи чиз мон додан. Беҳад ҷои хушрӯ, асабу ором, мусичаҳако хондестя. Тамошобино, наконец-то номермон омадем, тапочкамон додан. Хулоса, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ина духонагай ба мо ду касем. Ана ина, хулоса, иҷа зал шай, ба фикрам, бо балкон доштаҳо. Ина балкон дошта. И овоза бинед, чо усталарде. Сеюм этаж. Ҳама ҷо дарахтзор. Овози мусичаҳоро фаҳмидесе, тамошобинам? Машалло. Ина дальше, ина иҷа бош фанера, фанера, дальше иҷаш. Так, ина иҷаш бо ина ҳама иҷо тозаҳаки хушрӯ, шифоньер, оина. Хулоса, иҷа ина санузел, ҳама иҷо тозаи хушрӯаки, зубная паста, щётка, собун, фен, ҳама чи қоидавӣ. Хулоса, инама тамом. Ора соати 7 сбор гуфтагиян, ужин соати 8-да, дарсо сар мешава. Фикрам, ҳамунҷа мерем, дига намеоем. Ҳамунҷа мерем, дига намеоем. Охи, ба ӯ дарсо соати 8 сар мешава. Ина ҳамаша расписка карда. И чандума? И сиюм. Сиюм, наҳа, нӯҳда мебиё иҷа, тамом. Хали открытая школа развития. Тамом меша. Як соат мешида. Бай, пага соати 7-та ним соат медавӣ воздухта, 8 то 10 завтрак мекунӣ, ай 10 то 1:20 бо кадоме хайба сар мешуда. Кадме дальше. Хулоса, баъд бо интересно шид. Соати 1 обед, бо 2, ай 2:25 то 5-а бо кадоми дига дарсмон медодай. Бо ина 17:05 ё соат бошанд. Хулоса, ина мида. Ҳо, ина то дима ё ҳама расписанияҳо 31-м. О, унамҷо шампун, собун, ҳамаи чи ҳаста. Иҷа гостиница ҳаста. Уна да пеши оина бин, инау пеши флаконора бин, ҳамаи чи ҳаст, дар щёткаи дандоншӯи одноразовый ҳаст. Так, и числаи якма расписанияш, ина числаи дуюма расписанияш. Хулоса, числаи дуюм уже соати 2-да обед мекардему, тамом. Баъд мерем хонаи Зайнаб. Баъд соатҳои вай, соатҳои гуфтестам, короче, рӯзи сеюм баъд вай мешава, экскурсия, компания, фабрикамон мебаранд. Баъд тамом, ҳамун рӯзи сеюм бо расписаниеро гуфтан, потом даём. Баъд рӯзи чорум обратно хона. Намхай полностью информатсияро додам барои будущий лидерои компания. Тамошобинон, хулоса, мо омадем, 20 минут монда буд. Тез как дақиқа макаронҷӯша гирифтем, хӯрдем, и всё. Вот они, красотки, идут. Все здесь драгоценные директора. Вот идем. Машаллах. Сейчас у нас начнется мероприятие. Здравствуй! Да, пойдем. У тебя свое место. А сестра, да, это моя родная сестра. Пойдемте, девочки. Вы отдельно, вы на первом ряду. Ай, Я рада тебя видеть. У меня прям мурашки. Да. От тебя. Я счастлива, что увидела вас, правда. Вот она, вот место. Да, вот вы вдвоем садитесь. Спасибо вам. Я сейчас позвонил, она не берет. Не написала. Спасибо всем! Мы тоже очень рады вас видеть. Сколько мы не виделись, кто помнит? Сколько? Да не может быть. Счастливчики. Хорошо. А кто был на школе развития человека? Это счастливчики вдвойне, да? Дождались таки, дождались, долгожданная, долгожданная школа вернулась в Фаберлик. И это И давайте поприветствуем человека, который у нас по-прежнему руководитель этой программы, Дмитрий Артамонов. И, конечно, поприветствуем Ирину Лукьянову, благодаря которой школа вернулась в Фаберлик. Нет, школа вернулась, потому что мы с вами вместе этого очень хотели. Вы ведь сколько лет просили, что надо. Ну, вот надо, получите. Ну, вы знаете, этот перерыв, он отчасти был вынужденный, потому что очень много задач пришлось нам решить за это время. Я имею в виду и Алексея Геннадьевича, который прорывно вошел в Государственную Думу, притащив с собой всю молодежь, которую воспитывал все это время с 2012 года, и занял крепкие позиции в нашей стране. И Имрӯзашда, тамошобино, як соат бигем, просто барои ҳуй шуданаш, правилаҳоя, чӣ кор кардан дар кор, ҳама чи омода омӯзондан. Ай пагоҳ соатҳои 7-и саҳар уже ки меброем, то соатҳои 9-и бегаҳа да ана ҳамиҷа мегардем, баъд 9-и бегаҳ номеромон мерем. Хай, ма да иҷа обедҳо омада рафта, намоз ма хонда омадан гирифтам, ҳама ҳар як намоз ма рафта хондан гирифтам. Ҳози мегардем, уже ма омадагим хонам ай Москва, хонаи ман мебиёем, видео ай хона мешава, бо ай видеои оянда ай Москва мешава. Тамошобинони азиз, бо заказҳои, бигем ки заказнои ма омадан аз компанияи Фаберлик. Ма и карат, бигем ки фақат пледу простынь, баъд инаи ваюш пододеяльник шмада чиқа маъқул шид, пододеяльник мен покрывал барои апама рӯй мекунам ира. Ёша барои Тоҷикистон равим подарка гирифтагием, очам, апоҳомда нияти Тоҷикистон равӣ дорум. Иша барои пикник равӣ гирифтагим. Ҳози ҳамаша ҳуй мекунам, нишон метиҳем тона. Ина то почта омад, ман рафтам ай почта гирифтам, омадам, нархошона гав мезанам тона, кадомаш чанд сме копеек меистам. Мигем ки як гала чизай намиҷа, як гала чизай, бигем, общий 15 549 рубл шидагиай. Инами қадара доставкаш 543 рубл, 563 рублда инамира ая шаҳри дига ба мара ба пушта рӯй кардагиам. Як лимча чизе, мегӯям ки ҳози видео мекунам тона, он чизе ки шумо да маъқулай, маъқули дилтона, яктарам заказ кунед, рӯитон мекунам. Ами якта пододеяльникам заказ кунед, рӯитон мекунам. Ана ай мегем майка и хеле чизо ҳама хонама пур кардам, барои ки беҳад интернет магазин супер цена дора, ҳамаш арзонай. Ҳози ба қисми анам хеле чизо гузаштагием, ҳози распаковка мекунем ҳамаша аяк лав дар рӯи хона ба ма шумода нишон метиҳам. Ҳар якташа дар диван мекашам, нишон метиҳам. Пешбандак заказ кардагием барои шавҳарма, носки барои худма, носки, як гала носки заказ кардагим, барои ки носкиҳошонда скидка, ҳам хеле арзон кардиян носкиҳошона. Носки всё равно ҳами як кроссовкиҳои летниам пӯши, бе носки намешава пӯшидам. Хеле носки тунукак заказ кардагим. Хози аяк лав давай диваном кашидаш муда нишон метиҳам. Инаи, тамошобино, барои пикник ина мери, ягон лави об, ягон ҷо мешинӣ, специально барои ҳавая ин хеле бо мешокча дора. Дар мешокчаш, бигем ки чӣ қад чизи удобный, меандозӣ, мери. Материалаш ян ҳамуд материале ҳаст, ки чиркин намешавада, чиркиния намегирад, тарам намешавад, ба ҳам бо мулоима карда мобайнаш чизе дора, ҳам ранги курпа барин мулоима ки мягкие. Чӣ хел хушрӯй, барои оилаи мо 100%. Мақсад, бе курпача, бе ягом чи, ягом чизам қатид барӣ, якта дастархончаи майдача мегирӣ и мобайнда, бигем, ҳамаша накрывать мекунӣ, ба ҳазр дар болои ҳами дароза мекашӣ, мехӯрӣ, ба ҳазр хоба мекунӣ, мулоимакай. Анам хел чизе, бигем ки аҷоибат удобный барои ҳамон шахсоне ки действительно вая нағз мебинанд ку пикник равӣ, ранги ма барин ягом ҷо рафтана. Ба фикри ма, ҳама нағз мебинанд. Ина цветш рӯшани хушрӯй, ай усума видео кардам, цвети хакияй. Хаки баландай. Аҷоибот, хушрӯа. Дар замин мепартоӣ, мешинӣ. Мошоллоҳ. Спасибо огромное интернет-магазин «Любимый Василек» за такую вещь, который специально для пикника. Ва ё тамошо мекунанд видеоҳои мара. Аҷоибот, чизи зур. Ҳозир нархша мегум. Ина нархш, тамошобино, покрывал, плед, пикник нависагия. Ина 1564 рубл. Копеек, вообще арзон. 1500 бигем да. Ина, тамошобинони азиз, и покрывал барои дивани Муҳаммад ира гирифтам. Инами ҳози дивани Муҳаммадай. Просто простыни, пододеяльник, ами курпаша соз мекунӣ, как так гуфти, чизо ки некрасиво. Ана ин нигаҳ кунеда, чӣ хел хушрӯ, мошаллоҳ. Покрывал ай болош мекашӣ, бо уже вид, уже види хона, уже порядкаги ҳамаш дигар мешава. Ия метавонӣ ки просто ами хелам пӯшӣ, ба фикрам беҳад хушрӯай. Простыни, пододеяльники Муҳаммад сиёҳи, хеле рисункаҳои сиёҳ кати буд, и катиам вай шуд, туғри гирифт. Хаки не обязательно, беҳад хушрӯай. Ака специально барои кӯдако гӯи, хене хе надора. Ин диван дивани калона, дивани барои кӯдакои подростка ҳай. Ҳами хеле гирифта будам як ябора, барои ҳамқа пододеяльники калони хушрӯ гирифтам. Мошалло, де чӣ хушрӯ, уже медрӯи, види хона дигар. Барои Мустафорам заказ кардагим, ҳози Мустафорам мекаше. Инаишай Мустафо ай, тамошобина, ҳози ҳуй мекунем, ишам бурда дар дивани Мустафо мекашем. Барои подарка ҳам беҳад зур придумать кардагиам. Инеда чӣ хушрӯака покрывал. Ина вся инструкцияш меган, чӣ меган, бастагӣ, хушрӯ упаковка кардагӣ. Ҳозир мебарам, давай рӯи дивани Мустафо хушрӯ кардам, мепартом, нишон метинтона. Беҳад хушрӯ, машалло. Ина исмаш кем звездочка, звездочка ҳая. Исмаш хеле рахрахакай. Ай як бори дигаам простыни, пододеяльникша гирифта будем. Духтарам омада, мега: «Мам, красота, красота, Фатима, да, красота». Ина дивани Мустафо чӣ хел хушрӯ шид. Ина дивани Муҳаммад. Нет, не диван, вот это. Это дивани Муҳаммад. Аҷоибот чидан, тамошобино, нигаҳ кунеда. Ина чӣ хел мошоллоҳ шид, беҳтарин. И фасониша бине, чӣ хел бугум, аккурат, нияки неш нияк шуд. Мешавад ки айсу камтар қат кунам, айсуша калтатар кунам. Анама хел фасони, мошоллоҳ шид, аҷоибот. Материалш поплинай, ма поплинша гирифтагим. Инаи простыни, пододеяльникам ай любимый Василёкай. Аҷоибот, хел мулоимаки, сал қинак мегира, сал қинакай. Ми материали нами поплина, дарунаш камтарак симтифон барин чизе дора, мулоимакай. Так курпа бигем ки чиста, ҳамаш материали ранги поплинои турецияй анам хеле хе мошоллоҳ шид. Ато дивани худам да кашидам, ай кӯдако надорам, мепурсанд: «Оча, дивани модамам хеле заказ мекунӣ?» Ай любимый Василёк мегам, бо гулоира ранги меги ки гули зинда боша. Неда дар видеора маълума. Аиш уже простыни двухспальный мерава, 100% хлопок. Вайш наволочкаҳош 50 ба 70. Ҳозира мегем, дар рӯи диван мекашум, бо расмоша мебинед. И ҳамаи меҳнатҳои ма барои шумое, ки шумо маъқулии дилтона интихоб кунед. Ҳамаи иное ма поплин заказ кардагим ҳастай. Ҳама намуди шифон, симтифон, ҳамаш ҳастай, лекин ма постоянно поплин заказ мекунам. Ма да ҳамин материали поплин маъқулай. Ростинам боша, поплин маъқулай. Ҳозир мекашмаш. Ина, тамошобино, и розовый баландай. Ҳалби айс видео кунам, ус рӯшанай. Розовый баландай, чиқа баландай, а дарунаш розовый сафедакай. Иҷаш не ки аҷоибот, амихе мулоимаки, гладкий, хушрӯвай. Наволочкаош размери болиштои ман. Ма мақсад ӯ простынь пододеяльникам да наандохтум, нав партофтагим вая. Ина, беҳад хушрӯ. Фотима, красиво? Да, красиво. Формои Фотимарам любимый Василёкай заказ кардагим. Ман вообще ай магазино ягом чи намехарам. Чизе дар кор боша, фақат ҳами продукта мера мехарам. Ҳамаша ҳами любимый Василёк заказ мекунам. Ина, машалло. Калониша бине, двухспальный, евро. Ина, иҷаш замок дора. Удобняк замок дора. Замокша маҳкам мекунӣ. Курпатона меандозӣ, замока бигем, ҳуй мекунем, маҳкам мекунем. Ана, ҳозир мо вообще курпа истифода набурдаистем, фақат ами пододеяльник пӯшондаистем худмонда. Кондитсионер бояд часпонем хонаода, ҳаво аҷоибот гармай. Ҳозир намхе киртада танай ма, бигем, айсарум ови арақ рехтаистай. Беҳад ҳавомон гармай, қариб 40 градуса. Мама, красиво. Красиво, очень даже красиво. Очень даже красиво. Гулшам необычный, хеле нежный, яки хушрӯ. Да? Инама экран ма камтар рӯшан кардам. Асли цветаш ана мияйда. Розовый баланди, рӯшани хушрӯвай. Боинакади покрывал, тамошобино, заказ кардам. Размераш 180 ба 200. Айда майдашам ҳаст, айдам калоншам ҳаст. Короче, велюрай, мулоимакай велюр. Возьмай, пеш нишонтиям. Мягкий айда, ранг да болот пӯшони хов равиям, 100%ай. Цветаш медонед чӣ халияй? Бордовый, рӯшана. Телефони ман чӣ халияш да, ҳар хала нишон шудааста. Ина, асли цветаш инам хали. Светакша гирон кардам, баъдам хали шид, рӯшан шид. Хулоса, беҳад мулоимаки, хушрӯ, приятный, мягкий, чересчур мягкий. Ина, тамошобино, ба ёдтон ҳастай, ӯ карат ма заказ кардагӣ будам? И калониша бине. Барои худ ма ӯ карат заказ кардагӣ будам. И карат апам да маъқул шуд, апам гуфт, мадам, заказ кар. Ира ҳози ҷамъ мекунам, почта кати апам дароӣ мекунам. Ҳозир ма шумо. Ина, тамошобино, и ай хидмай, и ай хидмай, уш ай апам. Диде, чӣ хел хушрӯвай, машолло. Ҳай, 3 ба 2, чун беҳад калона, калонӣ да беҳад калона. Инаиш, инаиш ай апам. Иҷа чанд свет гирёна, рӯшани бада, гирд ба гирди потолок свет гирёна. Дар асл ӯ цвете, ки ҳози айзалом нишон додум, вай анами цвете ҳар шехелан копия двухсторонняя. Неда и параша мепартоӣ, и парашам чапа роста надора. Двухсторонняя, хеле ба камтарак чизе дора, ранги вай барин, пахта барин, дар дарунаш чизе дора, мешавад, ки дар болорам пӯши, дар болотам пӯшӣ. Ба ҳазр Тамошобино, ина бо як пледи дига. Дар асл ира бо барои Фотима гирифтагим. Ана ини Фотима, ки защита дора диванаш, хушрӯгӣ ира нишон дода намешава. А ира барои рӯи дивани Фотима гирифтагим. Аҷоибот, фасони, мошоллоҳ. Дарунаш инай хеле однотоновый, болош анай хеле покрывали фасон, мошоллоҳ. Материал поплин, гирдаш ҳамаш, бигем, маҳкамак духтагия. Биненда, ина спокойно меша, ки стиральный машинада духта, шушта гирифтанда спокойно мешава. Фақат и интернет-магазин да ҳамин Россия доставка то хонара дора. Бисёри шумо менависед, ки мо дар Тоҷикистонем, заказ Тоҷикистон доран ё не. Шумо метавонед через ягон шиностон заказ кунед. Дар ҷа аҷоибот, качественный, мақсад, материалҳо мефурӯшанд, аз он ҷумла ҳамин простынь, пододеяльник. Заказ мекунед, кайке ки Тоҷикистон рафтан, роитон мекунанд, самолёт каси мебарандтона. Ёки подарка, беҳтарин чиз, подарка мегиред барои очатон, апа, хоҳар, хуштоман, қайсингул, занои ҳевартон, спокойно мебаред. Мошоллоҳ, гулоша бинед, чӣ хушрӯй. Барои кӯдакотон, кадоме ки дар ами Россия зиндагӣ мекунад, барои кӯдакотон метавонед заказ кунед, барои рӯи диваншон кашидан. Байнаи боқимонда чизое, ки ман нишон надодам, иш просто махированные полотенца барои дасту рӯ қоқтан, барои пикник рафтан мо гирифтам. Махировани аҷоибот, хушрӯакай, моваймакай. И якта майка Мустафода гирифтам барои садик. Мустафон размераш 34-ай, пахтагии мулоимак, хушрӯак. Так, фартук гирифтам, комплект. Аҷоибот фартук аз ма хушум ку, чӣ хушрӯай. Ина, тамошобино, фартук шама бикунам, бинеда, чӣ хушрӯай. Гардаша хай чанд қай ки шумо да маъқулай, амқа мекунем. Иҷашани парпарак киста дора, бо ду параш киста дора. Ина чӣ хушрӯай фартуки любимый Василек, мошаллоҳ, чӣ хушрӯай, параш киста дора. Ман нағз мебинам, ман ба фартук кор кардан дамада чиқа удобнее. Фартука тез вулатана кунӣ, посуда шӯӣ, агар хай ягон стакан таканабам боша, беҳад мада удобнее фартук. Ай, фартука нишон додам тона. Ёш ҳамаш носки. Хеле маҳками ҳастанд, ки нархҳои ёра ҳамаша ҳози мегум тона. Аҷон. Нет, я не видела Мухаммада. Ребне, чихе мулоимаки, качественный, бо ҳами чиз маълума чихела. Яхе носкиро, ҷону, садқаш, ай магазино мехарӣ. Биз мана почам пушу. Яхе носкиро, ҷонум, садқашон мехарӣ, ҳами хелвае ҳастанд, ки ребнида, чихе хушрӯай. Мака почата мехра, яхе носки ку почаи одама мехра. А ин мулоимаки хушрӯака, ребни. Ба ҳазур меюза. Фасонак. Так. Ёша просто инами кети, кроссовки ма бисёр мепӯшам. Спортивный форма бисёр мепӯшам, ма нағз мебинам. Очень надежный. Упаковка кардагиян, ки чӣ мустаҳкама. Ина упаковкаш да упаковкаш шашта дошта. Ишам ина якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, шашта расцветка. Я упаковкаша мегирем, ози нархоша ҳамаша мегум тона нархоша. Беҳад тыныка, ки тобистона резинакушам беҳад хушро карда, чӣ тыныка. Резинакушам бичхе мулвоймакай. Машалло. Спокойно меёзада, хеле яхел меҷиқаку, яхел носки пои одама. Анаишта упаковкаш як, ду, се, чор, панҷта дошта. Ҳар хела цветоша заказ кардам, чизи арзон. Манжетша бинеда, чанд қадар роза. Манжеташ беҳад хушрӯай. Хушрӯак меқапа. Материалшам аҷоибот. Тынакаки хушрӯакай. Специально барои тобистон. Фотима, дод назан. Муҳаммад овозша набро. Инашам панҷта доштада упаковкаш. Бо иам ҳавае. Иам ҳавае. Просто рисункаш дигар хел. Инаи охиронаш. Инаи бо даоҷа сафед дорам. Муҳаммад, ман видео кардестам, овозша набро. Тихо. Тихо. Ина тамошобино, ё шамҳӯй кардам. Иш однотоновый. Однотоновый. Бедни чӣ хушрӯй. Уже дар ҳамин видеора бинеда, качествош маълума, ки чӣ хела. Ҳар як ҳамин чиза уже одам ай качествош мешиноса, чӣ хела. А ин шабне сафеда, ки чӣ хушрӯак. Мулоимака манжет дорад. Ҳама ино упаковка каси будам. Ана ака мегум нархошона. Покрывали хлопоки чёрный. Ва яки сиёҳ буд барои Муҳаммад 1800 сум, 1876 рубл. Так, барои пикника гуфтум, покрывали велюр буд ку 1359 рубл. Так, поплин простынь пододеяльники, ки розовый буд ку, калон поплин 2388 рубл, двухспальный евро комфорт. Покрывал и покрывал из поплина, дидем? 1467 рубл. Покрывал из полистатина леопард инами. Инами калониша диден, се ба 215, 1315 рубл. Аҷоибот хушрӯа. Полотенца мохерованные 292 рубл. Яки нишон додум то навози. Так. Майка детская, который сафедак бе остин, 160 рубл. Фартук 480 рубл. Носки женский короткий 70 рубли буда. Я донаш 70 рубл. Я упаковкаш 350 рубл. Так, дальше ино ҳамаш носки меравам. Носки 38 рубл. 6 донаш 228 рубл. Инами ба фикрам. Носки женский короткий хлопок по 71 рубл донаш, 355 рубл 5 донаш. Ин ҳамаш дига иш 95 рублаш бамбук будай, бу и кадомеш будай? Хома короткий бамбук. Так. И носки женский короткий хлоп. Иниш 46 рубли. Хайна не, хошунам ҳар хел будай, бамбукш қиматтар будай. Ана михе, тамошобинони азиз, итогуш ина 15 549 рубл дама заказ кардагим, қати доставкаш инами қашрагиай. Шумо метавонед, ки через карта, банковский карта, кай ки меояд наличи. Ҳар хела интихоб дасти худтонай. Баъд дар сайташ ма ссылкаҳоша якум комментарияда закрепить мекунам. Дар сайтшон номерои телефоншон ҳастай, Ватсап доранд. Шумо метавонед через Ватсап пурсед, чизе намефаҳмидагитона. Лекин ягон ҷои қиндӣ надорад, бовар кунед. Ранги ами вая Фаберлика ихта як бор регистрация мекунӣ, тамом, ягон чиз скачать намекунед. Ссылкаҳое ки дар ами комментарияи ма мондагия, якум ссылкаш да медроянд, шумо сразу шумо ҳамн рӯи интернет-магазин мебарад. Вақте ки шумо «добавить корзина», «добавить корзина», «добавить корзина» мекунед, корзинаро ки ҷиқиде, регистрация мебарад. Як бор худтона регистрация мекунед, тамом, следующий заказтон ӯ ҳамун сохранить меиста. Просто заказ мекунед, пулша месупоред, заказтон омадан мегирад. Инам хел, тамошобинони азиз, раҳмат барои тамошоатон. Ҳар куҷое ҳастен, Худованд нигаҳбонтон боша. Ҳар яке мо шуморо Худованд ба ҳар як нияти неке ки дорем бирасонамона. Ҳар куҷое ки ҳастен, дар паноҳи исмати худаш нигаҳбонтон боша. Хайр, тамошобинон.